салом тамошобинони азиз, хушомадед бори дигар ба канали мо. Инак имрӯза видеои мо аз корвон панҷум дарвоза сеюм рияд, панҷум дарвоза тарафи элегант. Ман видеоро ба навор гирифтестам. Марҳамат анамин намуд туникаҳо 100 кардигано 180 сомонӣ барои тирамо касое ки пирсон шуда буд. Марҳамат тамошо кунед дӯстони азиз. Ҳамаи дархостое ки шумо карда истодаед ба қадри имкон, яъне ҳамин савдогаро ки монанд ман ба навор гирифта пешниҳоди шумо мекунам. ина бинед чӣ ваёи хушрӯ палточа буренанд 180. ино бо арзон мешаванд. марҳамат инами рақамҳои телефоне ки дар рӯи экран дида истодаед ба ҳамин рақамҳо занг занед. ино бо доставкаам доранд. анаи туника 160 сомон бо арзон мешавад. доставкашон дар дохили Тоҷикистон фақат. марҳамат бинед касоеда ки лозим бошад, мисол вақти бозор рафтан надоранд, метавонанд ки занг зада дархост кунанд. бинед туникаҳои хушрӯ чанд ранг доранд. 160 180 бо шумо занг зада нарх наво кунед, арзон мекунанд. касе ки мустақилона рафтан мехоҳад, дидан мехоҳад, метавонад ки анами панҷум дарвозаи корвон сеюм рияд омада бина. ози ман аз 2 ҷо 3 ҷо ба навор гирифтагиман видеора ва дар тагои ҳар якташ 2 рақам мондагиам. мисол анаи яке ози мебинед танҳо аз анамин фурӯшандаая. ҳозир ки дигар ҷора нишон додам, рақамҳои телефонша иваз мекунам барое ки дигар фурӯшандаая. бисёр вақт ҳамхел мешавад ки ман дар аввали видео ягон рақами телефон ягон ҷои дигара мемонам ва дар охири видео аллакай дигар ҷое, вале рақами телефон нест. бисёре аз анами хоҳишмандо ба вай рақам занг зада дархост мекунанд. бинед куртои хушрӯви ҷинси дароз 250 сомонӣ. ино ҳам балшмерка доранд, ҳам размерои майда. ина бинед касое ки хоҳишманданд аз наздик омада бо худтон тамошо кунед ва баъдан интихоб кунед. бинед ваёшон бисёрай, фасонашон гуногунай, моделҳои ҳархела. ҷинсашон ҷинсҳои туркӣ, чӣ хеле ки гуфтанд ҷинсҳои туркияй. баъдан ин сериям ҳаст. иҷада туникаҳое ки ман нишон додистам, ино ҳамаш 160 180 амхе нархо доштиянд. бори бишкек ҳам астай, бори туркия ҳам астай, бисёраш туркияй. бо худтон занг зада аниқ кунед, арзон кунед ва баъдан харидорӣ намоед. анаи куртои туркиро бинед, туникая ино 160 сомонӣ. бисёрам хушрӯай, рангошонам аҷоиб рангҳои хушрӯ дорад. аз ин моделҳо бо дарозошам ҳастай. дарозошам бо арзон мешавад. 180 200 дарозош бо арзон мешавад. на кабута бинед. ози бо ман нишон метим чиз анаи дарозшай. ино ҳам балшмерка доранд, яъне барои размерои калон ҳам ҳаст, баъд барои размерои майдаям модели дигархелтараш ҳастай. рангошон бисёр рангҳои хушрӯ. бардовира бинед, сиёҳ кати кардагиам хушрӯ метовад. иҷа туникаҳои калта, жимпирчиҳои калта, ҳар хеланами блузочкаҳо ҳастай. ваёшон нархошон гуногунай. мехоҳам ба шумо наи намуд ваёра нишон диҳам. кожинкора 10 модел дора. бинед 180 сомонӣ кожинкошон. агар хато накунам, хоҳишмандо бо метавонед занг зада аниқ кунед, касое ки харидор ҳастанд. иҷа ози ҳамиҷа 10 моделай, ҳамаш ҳархелаяй. и кожинко то размери 48ай. размери калон надоранд ино, вале бисёрам хушрӯанд.
касуха меган ина бу иҷада бу ваяй комплектиянам хел чизо ҳастай юбкаву костюм агар барои корхонаҳо барои мактаб агар касое ки гирифтан мехоҳанд дар назар доред ки амҷада ҳам хеле чизо фурӯхта мешавад. дӯстони азиз и аллакай дуюм ҷояй ки ма ба навор гирифтестам на рақамои телефонаш ана ин амуд ва ё пиджак палторо мехоҳам нишон диҳам. нархҳои ино 220 сомон бо арзон мешавад. марҳамат ами рақамо ватсап вайбер дора занг занед дар дохили тоҷикистон доставка доранд. размерошон то размери 50 баъд анахе худиё ҳастай ино 120-130 сомонай сифаташ беҳад хуба янами намуд худира яъне вай намекна пад намезана. баъд куртои вилвет 120 сомонӣ 130 сомонӣ куртои вилвети амхе ғавсак рангош ҳархела ё навбровардияни иборора навовардияни аниқтараш на марҳамат тамошо кунед. размерои ино то 50 баъд анахе спортивкои чи витрёвкагӣ 150 сомонӣ каседа ки дар кор боша тамошо кунанд бинанд. иҷада инчунин курто ҳастай 180 сомонӣ бо арзон мешавад. вилветан куртоҳоям моделоша бинед нами духтушам хелеай рангои гуногун дора. аз и курто вайшам ҳаст дарозшам ҳаст ами вилвето озима нишон метиҳам. касе ки дароз мехоҳа марҳамат анаи вайшай дарозош 220 сомонан размерои ё то 48-50 иям. якчи дига ки размери ино бори бишкеканд размери бишкек бо туркия фарқ мекунанд аз якдигараш. ана марҳамат иҷада бо тройка ҳастаю двойка ана бинед анаи ам жимпир дора кардиган дора брук дора тройкошон ино 250 сомониян хато накунам агар 250 сомониян бо арзон мешаванд. ана ин амудаш боша куртаи дароз дораву кардиган дора 250 сомонӣ анаи сиёҳу сабзи охир болода бо инчунин аст 220 сомона ё двойкаян. остиношон 3/4 я материалаш ғавсай бофтаги баринай ина бинед 220 сомона боло будагиёш. анаи тобистона боша сафед дора бинед гучи брижаву футболка 130 сомонай ба фикрам 130 сомон. марҳамат касое ки мехоҳанд аз ино метавонанд гиранд. дӯстони азиз и дигар магазина и магазине ки ма куртои туркира 2-3 видео пеш нишон дода будам и 5 дарвоза 1 риадай 5 дарвоза тарафи поён тарафи боло рафтанаш не тарафи поёнаш 1 риадай 2 магазин ин аллакай магазинай и куртоҳо нав омадиян бо хостум шумо данишон тиём рақами телефон надора афсӯс ино доставка надоранд. ина бинед бисёр хушрӯ увилиро 160 сомонӣ 160-170 сомонӣ нархошон. ана куртамада маъқул шуд як дона доштиян у модела тез харидорӣ кардиян. ина бинед вилвето увилиро чуқе хушрӯанд. дӯстони азиз аз сабабе ки ваям камтар буд минути видеом камтар буд иҷада ма усияра нишон додум духтарчаи калони ма бисёриё дар ёд дошта бошем мо влог ба навор мегирифтем вақти карантин ва бисёр кӯдакоро нишон медодум духтарома ва я чанд подписчик навистиян ки як бори дигар нишон диҳед ягонташа имрӯз ки осия пеш ма омадагӣ буд кор барои ҳамо якбора ба навор гирифтам ва дар намегуфтам ака охири видеода баъд мемонамша иҷа осия ваёша куклооша нишон додистаи шумода
ядугонаи ма падарка овардаи кукла ҳавая барои хоҳарошу барои худаш ҳаваеро шумода нишон